Ин садо аз куҷо баромад? Кани зуд савор шав, девона. Девона ту ҳастӣ. Аз мошин ман поён шав. Ё худоё, ҳозир полис меояд, мегӯям, кани зуд савор шав. Поён шав гуфтам. Бародар, ҳозир вақташ нест, савор шав мегӯям. Сардорам, аз автосалон сомон таксиро дуздидам. Кадом рангаш? Сурхи серанг. Модел? Моделаш як мошини варзишӣ, болош ҳуҳуи ҳуяй. О, бешарафи калтакелас, аниқ калтакелас дуздидааст. Ҳамиҷаша рост гуфти, акавнар. Агар мошин варзишӣ, болош ҳуи ҳуй боша, аниқ калтакеласай. Муттаҳам бо короша сар кард. Ин бор ба дастам афтодӣ, аз пасат ҳастам, туро албатта мекушам. Ба ту савор шав мегӯям, зудтар. Ман бошам, аз мошинам поён шав мегӯям. Муҳтоҷи мошини ту нестам охир. Медиҳам мошинатро, ба ягон ҷои ором равӣ, медиҳам, сабтро мегирам, мошинатро медиҳам. Тамом, мошинро деҳ, сабтро гир. Шуд, ман ҳам ҳаминро мегӯям, мошинро медиҳам, сабтро мегирам. Дар гапат ист. Майлаш. Мошинро медиҳӣ, сабтро мегирӣ, фаҳмон? Кани зуд савор шав, зуд бош. Эй, гӯш кун, мошинро инҷо дор, духтарҳоро гирем. Чӣ хел духтарҳо? Ҳозир вақти ин корҳо аст магар, девона ҳастӣ? Сахтакор, ист мегӯям. Ё худоё, вақти духтарбозӣ аст магар? Полис аз паси мо аст, дастгирамон мекунад. Чӣ хел вақти духтарбозӣ ҳаст? Намебинӣ, дар роҳ монданд. Онҳоро гирифта мебарем, савоб аст. Э, абла, чӣ шуд ба ту? Тулин принсессат буд ку, султонам аст, бе ӯ зиндагӣ карда наметавонам. Хомӯш, сахтакор. Касе ки дар роҳ мондааст, ёри додан вазифаи мост, савоб аст. Гард, мегирем, набошад сабтро мепартоям. Э, аз куҷо кори ман ба ту афтида? Зудтар бош, зудтар. Бифармоед, хонумҳо. Ташаккури зиёд. Хоҳиш мекунам, бифармоед, бифармоед, чизе нест. Ана бигир, кори кардаатро кардӣ, полисро аз пасамон кардӣ. Акнун газро зер кун. Охир, эй девона, полисҳоро аз пасамон кардӣ, акнун ором гирифтӣ? Сардорам, ана мошини сурх. Ҳай, дар мошини духтарам аст. Рӯи бешараф, мебинӣ, духтар савор кардааст, беҳуда вақт нагузарондааст. Акавнар, мумкин ҳамн картакалас набошад. Картакалас чанд сол шуд, ки духтарбозиро бас кардагӣ. Ҳам медонӣ, агар янгаи зуро бифаҳмад, дорда мекашаш ба ин корор. Чиҳо мегӯӣ, а? Аниқу картакалас нест, ин хел нагӯя, сардорам. Туро дастгир мекунам. Духтарҳо, дар роҳат ҳастед? Полис чаро аз пасамон аст? Аз пушти инанд. Ин муттаҳам қонунгурез аст. Қонунгурез аст? Бале, ин мошинро ҳам ӯ дуздидааст. Дуздид? Бале. Дар 2 дақиқа моро фурӯхтӣ ҳам, бешараф, мошинро барои ту дуздидем ку. Хомӯш бош, фиребгар, зуд бирон, бин, аз пасамон ҳастанд. Ана бин, дидӣ, ба ту нагуфта будам, ки калтакелас аст? Акай, унари дурӯғгӯ, дар ҳаётат бори аввал гапи рост гуфтӣ. Ҳайвонаби дар мошин духтар сувор кардагӣ. 100% янгаи зурода хиёнат кардасай, беақл. Садқаи аму зурои нозанинет кунад, бевиҷдон. Дар бараш ки аст? Дар бараш кист? А, девона аст, сардорам. Девона аст, одами бегуноҳро ҳам аз роҳ баровардааст. Ё худоё, ин калтакалас ҳамроҳи муллои девона духтаро дар мошин бор кардану аниқ чӣ кори карданиян ино. Уналҷо намешава, худмонам барем хатишон? Аниқ намерем. Аниқ.